салом бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотӣ вақтро аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Валиҷон Шарифзода. Дар оғоз мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия, баргузории форуми байналмилалӣ дар ин замина. ташкили чорабиниҳои гуногуни молиявӣ дар ҳошияи форуми сармоягузории Душанбе Инвест 2025. истиқбол аз ҷашни меҳргон дар муассисаҳои олии таълимӣ. арҷу эҳтиром ба ин суннати ниёгон ба ин восита. шарҳи пурраи хабарҳо. Дар шаҳри Душанбе форуми байналмилалии Digital Tajikistan 2025 баргузор гардид. Дар чорабинии мазкур бештар аз 1000 нафар намояндагони ширкатҳои бонуфуз, соҳибкорон, сармоягузорон ва коршиносони самти технологияҳои иттилоотӣ иштирок намуданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид менамоянд, ки замони муосир талаб мекунад, ки тамоми равандҳои иқтисодӣ ва хизматрасонӣ тавассути истифода аз технологияҳои рақамӣ ва иттилоотиву иртиботӣ дар заминаи инфрасохтори иттилоотӣ роҳандозӣ карда шаванд. ҳамин аст, ки дар пойтахт мунтазам чорабиниҳои соҳавии ин самт ташкилу баргузор карда мешаванд. дар кори форум намояндагони вазорату идораҳои кишвар аз ҷумла роҳбарияти агентии инноватсия ва технологияи рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати рушди иқтисод ва савдо, вазорати нақлиёт, вазорати саноат ва технологияҳои нав, кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, бонки миллии Тоҷикистон, инчунин намояндагии ширкатҳои бонуфузи Федератсияи Россия, Осиёи Марказӣ, Ховари Миёна ва дигар коршиносони сатҳи байналмилалӣ ширкат варзиданд. форуми байналмилалии Digital Tajikistan 2025 идомаи мантиқаи рақамикунонии кишвар буда майдони баррасии масъалаҳои муҳими марбут ба самти савдои электронӣ, такмили инфрасохтори рақамӣ, рушди бонкдории рақамӣ, таъмини амнияти киберӣ ва истифодаи зеҳни сунъӣ дар минтақа мебошад. дар раванди барнома масъалаҳои рушди рақамӣ дар Тоҷикистон, ҳамзамон рушди низомҳои пардохтӣ, хизматрасониҳои пардохтӣ, ҳукумати электронӣ ва як қатори дигар масъалаҳое ки бисёр барои кишвари мо муҳим арзёбӣ мегардад, баррасӣ мешаванд. дар идомаи кори он сессияҳои панелӣ бо ҷалби васеъи коршиносон дар мавзӯъҳои гуногун аз ҷумла рушди Тоҷикистон, роҳ ба сӯи ҷомеаи муосири рақамӣ, рақамисозии шабакаҳои инфрасохтори нақлиётӣ, бандарҳо, минтақаҳои озоди иқтисодӣ ва нуқтаҳои гузаргоҳӣ дар доираи механизми шарикии давлатӣ ва хусусӣ, ташаккули иқтидори кадрӣ барои иқтисодиёти рақамӣ, маориф, илм ва инноватсия, ташкили инфрасохтори муосири рақамӣ дар самтҳои гуногун, машварат ва ҳамкорӣ байни бонкҳо ва стартапҳо, ташаккули иқтидори кадрӣ барои иқтисодиёти рақамӣ, маориф, илм ва инноватсия, бозори меҳнат, тамоюлҳо, таҳлили дурнамоҳои соҳа бо назардошти рушди самтҳо ва оптимизатсияи соҳаи бонкдорӣ ва дигар масъалаҳои фарогири самти инноватсия ва рақамикунонӣ баргузор гардид ва дар ин самт назари коршиносон шунида шуд. ҷои таъкид аст, ки ҳадаф аз баргузории форуми мазкур муаррифии имконият аз зарфиятҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рақамикунонии инфрасохтори давлатӣ, бахши хизматрасониҳои молиявӣ, инчунин табодули таҷриба бо мутахассисони сатҳи байналмилалӣ вобаста ба рушди саноат ва тиҷорати рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ гардида, иқдоми навбатии ҳукумати кишвар ҷиҳати рушди инноватсия ва технологияҳои рақамӣ дар мамлакат мебошад. дар доираи форуми сармоягузории Душанбе Инвест 2025 баргузории як қатор чорабиниҳои канорӣ дар пойтахти мамлакат идома дорад. зимнан форуми якуми ташкилотҳои суғуртавии Тоҷикистон ташкил шуд, ки гузориши навбатӣ аз ҷараёни ин чорабинӣ омода шудааст. дар пойтахти Тоҷикистон як рӯйдоди муҳим барои тамоми бахши молиявии кишвар баргузор шуд, ки он фарогири самти суғурта буд. дар Душанбе нахустин форуми ташкилотҳои бахши суғурта ташкил шуд, ки дар он коршиносони варзида, намояндагони бахши тиҷорат ва мақомоти давлатӣ ширкат доштанд. иштирокчиён дурнамои рушди бозори суғурта, татбиқи технологияҳои нав ва ҷалби сармояро баррасӣ карданд. зимни баромади масъулин таъкид шуд, ки ҳадафҳои асосии ин форум рушди бозори суғуртаи миллӣ, ҷалби сармоя ва таҳкими робитаҳои тиҷоратӣ ба ҳисоб меравад.
коршиносон зимни баромади худ пешомадҳои рушди саноат ва аҳамияти иштироки ҳукуматро дар дигаргунсозии он нишон дод. Дар форум дар бораи бозори аз нав суғуртакунӣ, ҳалли рақамӣ ва нақши зеҳни сунъӣ дар суғурта маърузаҳо пешниҳод карда шуданд. Ҳамзамон дар идома дигар самтҳои муҳими бахши суғурта мавриди баҳсу баррасии ширкатдорон қарор гирифт. Шӯробинии мазкур дар доираи форуми сармоягузории Душанбе Инвест баргузор мегардад ва мо боли нахуст аст ин форумро дар пойтахти Азизамон баргузор менамоем ва бояд қайд намуд ки дар ин чорабинӣ зиёда аз 200 нафар меҳмонон иштирок доранд. 30 нафари онҳо аз кишварҳои хориҷ омаданд ва умед дорем ки дар солҳои минбаъда ин форум дар сатҳи баланди ташкилотӣ баргузор мегардад. намояндагон аз ширкатаи миллии азнавсуғуртакунии Русия дар бораи таҷрибаи Русия дар соҳаи азнавсуғуртакунӣ ва дурнамои таҳлилӣ оид ба низоми рейтинги эътимоднокӣ баромад намуданд. ҷои таъкид аст ки форум як платформаи муҳими муколамаи байни ҳукумат ва субъектҳои соҳибкоре гардид. гуфта шуд ки натиҷаҳои он замина барои ислоҳот ва лоиҳаҳои оянда дар соҳаи суғуртаи кишвар хоҳад гардид. ҳамин тавр дар идомаи кори форуми ташкилотҳои бахши суғурта масъалаҳои муҳими рушди инсон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. дар IT парк Душанбе як чорабинии паҳлӯӣ таҳти унвони тавонмандсозии занон дар технологияҳои сабз, роҳҳо ба тиҷорати устувор ва инноватсионӣ баргузор гардид. шарҳи ҳамкорнамон аз раванди ин чорабинӣ. ҳамоиши зан ва технологияҳои сабз, ояндаи устувор ва инноватсия бо ташаббуси ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва бо дастгирии шарикони байналмилалӣ ташкил гардид. ҳадафи он тавонмандсозии занон дар бахши технологияҳои сабз ва рушди тиҷорати инноватсионӣ арзёбӣ гардид. дар ҳамоиш роҳбарияти Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамоҳангсози доимии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон, роҳбари бахши занҳо дар соҳаи техникӣ ва дигар сохтору ташкилоти дахлдор суханронӣ намуданд. таъкид гардид ки ҷалби бештари занон ба бахшҳои илм, технология ва иқтисоди сабз метавонад ба рушди устувори кишвар мусоидат намояд. ташкилоти ҷамъиятӣ ин ташкилоти байналмилалӣ аст ва зиёда аз 60 давлатҳои дунё айни замон кор карда истодааст. мақсади асосии мо ин кӯмак кардан ба занҳо, дастгирӣ кардани занҳо дар соҳаи технология мебошад. мо барои духтарон ва занҳо дарсҳои ройгон мегузаронем, то ки сатҳи дониши онҳо новобаста аз оне ки синну соли онҳо чи аст ё ин ки чи дониши онҳо дар кадом донишгоҳ хондагӣ ҳастанд ё не, дар соҳаи технология ҷои худро ёфта тонанд ва шумораи занҳое ки дар соҳаи технология аз Тоҷикистон мебошанд зиёд шаванд. ширкатдорон аз ташкили ин чорабинӣ истиқбол карданд ва аҳамияти ширкати занон дар технологияро барои пешбарии инноватсия, баробарӣ ва рушди иқтисодӣ таъкид намуданд. таъкид шуд ки занон бояд дар соҳаи фанноварӣ бештар иштирок кунанд, то тавонанд барои роҳбарӣ ва бунёди ҷомеаҳои баробар ва фарогир саҳми назаррас гузоранд. Тоҷикистон ба ибтикори ҷаҳонӣ барои тавонмандсозии 5 миллион занон ва духтарон то соли 2030 тавассути барномаҳои гуногун ҳамроҳ шудааст. шиори он пайванди гуногунрангӣ, фарогирӣ ва инноватсия дар илм, технология, муҳандисӣ, санъат ва математика мебошад. дар бахши дуюм иштирокчиён бо технологияҳои сабз дар амал шинос шуданд ки он фарогири панелҳои офтобӣ ва таҷҳизоти инноватсионӣ буд. ширкатдорон ҳамчунин аз соҳибкорон ва муассисаҳои молиявӣ машваратҳои амалӣ гирифтанд. таъкид шуд ки ояндаи устувори иқтисоди Тоҷикистон ба иштироки фаъоли занон имконопазир аст, зеро маҳз дониш, нерӯ ва ғояҳои онҳо метавонад ҷомеаро ба самти навоварӣ ва рушд раҳнамо созанд. чорабинӣ ҳамчун як платформаи муколама ва имкониятҳои амалӣ барои заноне буд ки мехоҳанд навовариҳои аз ҷиҳати экологии тоза ва рушди тиҷорати худро татбиқ кунанд. шаҳри Душанбе давоми чанд рӯзи охир ба шаҳри гулрез табдил ёфтааст. дар доираи баргузории ҷаласаи шӯрои сарони кишварҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва ҳамоиши Осиёи марказии Русия кӯчаву хиёбонҳои пойтахт гулпӯш гардид ва ин таваҷҷӯҳи сайёҳону меҳмононро ба таври васеъ ҷалб кард. дар ин замина бо ташаббуси шуъбаи сайёҳии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе озмуни аксҳо таҳти унвони Душанбе шаҳри гулҳо ва зебоӣ эълон гардидааст. гузориш дар ин бора.
баргузории чорабиниҳои сатҳи баланд дар шаҳри душанбе на танҳо рамзи эътимод ба тоҷикистон аст, балки нишонаи барҷастаи рушди дипломатияи минтақавӣ ва иқтидори ташкилии мамлакат мебошад. Он нишон дод, ки Тоҷикистон тавони онро дорад, ки дар шароити ҷаҳонӣ бисёрқутбӣ ва рақобати сиёсӣ ҳамчун майдони ҳамоҳангсозии манфиатҳои давлатҳо ва таҳкими ҳамгироии минтақавӣ амал намояд. шӯъбаи рушди сайёҳии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе озмуни аксҳо таҳти унвони «Душанбе шаҳри гулҳо ва зебоиро» тавассути саҳифаҳои расмии Dushanbe.travel дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook ва Instagram эълон намуд. ҳадафи баргузории озмун тарғибу ташвиқи иқтидору имкониятҳои сайёҳии пойтахт, намоиши зебоии кӯчаҳо, хиёбонҳо, боғҳо ва гулгаштҳои шаҳри Душанбе мебошад. ҳамасола баҳри муаррифӣ ва инъикоси маконҳои зебою ҷаззоби пойтахти кишвари азизамон озмунҳои гуногун роҳандозӣ мегардад. Аз қабили аксҳои зебои шаҳри Душанбе ва роликҳои зебои шаҳри Душанбе имсол бошад низ озмуни аксҳо таҳти унвони Душанбе шаҳри гулҳо ва зебоӣ баргузор мегардад, ки дар озмуни мазкур ҳамаи шаҳрвандон, меҳмонон ва ҳар нафаре ки дӯстдори зебоиву аксбардорӣ ҳаст метавонанд иштирок намоянд ва ногуфта намонад, ки он иштироккунандагон бояд истифодабарандагони фаъоли саҳифаҳои Facebook ва Instagram бошад. дар озмун сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе, дӯстдорони ҳунари аксбардорӣ ва инчунин аксбардорони касбӣ ва ҳаваскор, ки истифодабарандаи фаъоли шабакаҳои иҷтимоии Facebook ва Instagram мебошанд, иштирок карда метавонанд. аксҳо бояд зебоии кӯчаҳо, хиёбонҳо, боғу гулгаштҳои пойтахтро инъикос намояд. ҳар як иштирокчӣ бояд аксҳоро дар саҳифаҳои шахсии худ дар шабакаҳои иҷтимоии болозикр бо иловаи шарҳи кӯтоҳ, ишораи саҳифаи Dushanbe.travel ва истифодаи хэштеги Dushanbe.travel ҷой намояд. муддати баргузории озмун то 25 октябри соли 2025 муқаррар шудааст. ҳамаи он иштирокдорон новобаста аз касбу кори гуногун метавонанд аз гӯшаҳои зебои шаҳри Душанбе аксбардорӣ намуда дар саҳифаҳои худ гузошта саҳифаи расмии шӯъбаи рушди сайёҳии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ки бо унвони Dushanbe Travel astро қайд намоянд. бояд қайд намоем, ки аксҳои гирифта шуда бояд аз рӯзи эълони озмун гирифта шуда бошанд. ғолибони озмун тавассути хадамоти рандом онлайн муайян гардида дар шабакаи Facebook ва Instagram дар алоҳидагӣ бо ҷоизаҳои гуногун, аз ҷумла барои ҷойи якум корти ройгони 3 моҳа барои қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши оби шаҳри Душанбе, ҷойи дуюм 3 рӯзи истироҳат дар осоишгоҳи шоҳанбарӣ ва ҷойи сеюм хӯроки шом бо дӯстон дар яке аз тарабхонаҳои пойтахт барои 4 нафар қадрдонӣ карда мешаванд. шӯъбаи рушди сайёҳии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҳавасмандонро даъват менамояд, ки бо аксҳои зебои гирифтаи худ дар тарғибу ташвиқи имконияту иқтидорҳои сайёҳии пойтахт саҳм гузоранд. устодону донишҷӯёни донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон бо як шукушу омади хоса аз Иди Меҳргон истиқбол гирифтанд. дар ин тадбир устодону донишҷӯёни ин муассисаи олии таълимӣ намоиши маҳсулоти кишоварзию агросаноатиро дар донишгоҳ ташкил намуданд. гузориш дар ин бора омода гардидааст. дар саҳни донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон бахшида ба Иди Меҳргон ҳамоиши идона бо як шукушу омади хоса дар доираи расму русуми ниёгон бо риояи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим таҷлил карда шуд. масъулин бо ташкили ин тадбир ва чорабиниҳои дигари маърифатӣ аз Иди Меҳргон таҷлили шоиста намуданд. ёдовар бояд шуд, ки дар чорабинии идонаи ин боргоҳи илму маърифат ҳама сохторҳои таркибии донишгоҳ иштирок намуда маҳсулоти кишоварзию агросаноатии худро пешкаш намуданд. иштирокдорон дар рафти ҳамоиш аз намоишгоҳи донишҷӯён дидан карда ба хони оросаи ҳар як иштирокчӣ баҳогузорӣ намуданд. сипас чорабинии идона бо суханронии роҳбарияти ин боргоҳ ифтитоҳ гардид. зимни суханронӣ гуфта шуд, ки ҷашни Меҳргон мероси фарҳанги ғайримоддии халқи тоҷик ба ҳисоб рафта дар байни дигар ҷашнҳои табиии фарҳангӣ ҷойгоҳи махсусро доро мебошад. Меҳргон яке аз ҷашнҳои босонии мардуми орёнажод ба шумор меравад, ки дар тӯли ҳазорсолаҳо ҳамчун рамзи меҳру муҳаббат, аҳду паймон, ваҳдату ягонагӣ ва шукргузорӣ аз неъматҳои табиат таҷлил мегардад. ин ҷашн, ки решаҳои он ба замони парастиши меҳр бармегардад, дар фарҳанги форсизабонон ҷойгоҳи хос ва муқаддас дорад. Меҳргон маросими анъанавӣ ва падидаи фарҳангӣ буда дар он арзишҳои маънавӣ, иҷтимоӣ ва иқтисодӣ ба ҳам омехтаанд. гуфтам ба маврид аст, ки дар замони бостон Меҳргон дар рӯзи аввали моҳи меҳр ва оғози фасли тирамоҳ таҷлил мешуд. ин рӯз бо эътидоли кайҳонӣ баробари рӯзу шаб рост меомад ва ҳамин ҳамоҳангии табиат бо инсон рамзи мутаносибии зиндагӣ ва шукргузорӣ аз фаровонии замин маҳсуб мешуд. ҷашн
дар замоне баргузор мегардид ки мардуми деҳқон ҳосили меҳнати худро ҷамъоварӣ карда ба фароғат ва шодмонӣ рӯ меоварданд. Меҳргон ҳамчун иди касбии кишоварзон дар фарҳанги мардумӣ ҷойгоҳи устувор пайдо карда ба анъанаи солона табдил ёфтааст. ҳамчунин дар чорабинии фарҳангӣ сурудтарона ва рақсҳои мавзӯъ низ пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. барномаи рангини фарҳангӣ аз қисматҳои дигари ҷамъ омад ба муносибати ҷашни меҳргон дар донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон буд. ҳамин гуна дар доираи ҳамаи ду ҷашнҳо ва санаҳои муҳими таърихӣ чунин чорабиниҳо дар ин муассисаи олии таълимӣ ташкил карда мешавад. аз 16 то 17 октябр дар шаҳри Душанбе марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026 миёни духтарони то 17 сола баргузор мешавад. Пеш аз оғози бозӣ нишасти матбуотӣ доир гардид ки дар он намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон, менеҷерони дастаҳои Тоҷикистон, Филиппин, Малайзия ва Сурия ширкат доштанд. дар пешурӯи оғози мусобиқаи интихобии ҷоми Осиё 2026 миёни духтарони то 17 сола дар меҳмонхонаи румии шаҳри Душанбе нишасти матбуотӣ доир гардид ки дар он намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон, Конфедератсияи футболи Осиё, менеҷерони дастаҳои Тоҷикистон, Филиппин, Малайзия, Сурия ва намояндагони васоити ахбори омма ширкат доштанд. дар нишаст сармураббии мунтахабҳо ба саволҳои рӯзноманигорон посух доданд. бояд гуфт ки дастаҳои наврасони Тоҷикистон, Филиппин, Малайзия ва Сурия барои роҳат ба қисми ниҳоӣ мубориза мебаранд. ҳамаи бозиҳои давраи интихобӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе доир шуда, ғолибони 8 гурӯҳи интихобӣ ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2026 миёни духтарони то 17 сола роҳ меёбанд. сармураббии дастаи мунтахаби духтаронаи Тоҷикистон Фарҳод Холбеков гуфт дастааш талош хоҳад кард ки дар марҳилаи интихобӣ хуб баромад кунад. ба гуфтаи сармураббӣ тайёрии даста дар сатҳи баланд буда, духтарон бо рӯҳияи баланд ва масъулияти ҷиддӣ ба майдон мебароянд. ӯ изҳор дошт ки ҳадафи асосии даста нишон додани бозии зебо, муттаҳидона ва ба даст овардани натиҷаи шоиста мебошад. Фарҳод Холбеков афзуд ки варзишгарони ҷавон дар муддати охир тамринҳои зиёд гузаронида таҷрибаи заруриро барои рӯёрӯӣ бо рақибони минтақа ба даст оварданд. бояд гуфт ки иштироки дастаи духтаронаи Тоҷикистон дар чунин мусобиқоти муҳими қитъавӣ на танҳо барои рушди футболи бо унвон, балки барои баланд бардоштани сатҳи худшиносии варзишгарони ҷавон нақши муҳим мебозад. инчунин баргузории бозиҳо дар пойтахти кишвар имконият фароҳам меоварад то мухлисони зиёд аз наздик шоҳиди рақобатҳои ҷолиб ва пуршӯру ҳаяҷон гарданд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол дар бозии интихобии ҷоми Осиё 2027 бар зидди якачини Малдив бо либосҳои сафед ба майдон мебарояд. пеш аз ин бозӣ дар варзишҳои миллии Малӣ бо ширкати масъулон, Кумитаи тадорукот ва намояндагони дастаҳои Малдив ва Тоҷикистон вохӯрӣ баргузор гардид. дар ҷаласа дастаҳо ранги либосҳои худро интихоб карданд. Тоҷикистон бо либоси сафед ва Малдив бо либоси сурх ба майдон мебароянд. бозии марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2027 миёни якачинҳои Малдив ва Тоҷикистон 14 октябр дар варзишгоҳи миллии Малӣ баргузор шуда, соати 15:30 ба вақти Душанбе оғоз мешавад. дар ҳайати тими миллии Тоҷикистон 23 бозигар, 3 дарвозабон, 9 ҳимоятгар, 8 нимҳимоятгар ва 3 ҳамлагар шомиланд. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии вақт ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд. хайр, саломат бошед.